ки хеле актёра интизор буден ана будавен духтаро ки таъмом нашава 100 сомон дидестен ама делакои фасони воимаи боира 100 сомон чидагиай дар мағозаи брендови велория нигоҳ кунед духтаро ина миёку 100 сомон ае ягон ҷода ина ми 250-300 сомон ае ина ягон ҷода нестае ки 100 сум карда бошанд лекин мағозаи велория аксияи грандиозни сар додагиай 100 сомонӣ бовар мекунед ин и тарафа бинед платформои воимашон ам 100 сомон қохшурай борошон и дантелчоша бу намегин чихи фасончая ҳамаи ҳами 100 сомон духтаро успет ку раҳмат мегене ина успет кунен биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен аз мағозаи велория суроғара мефаҳмонам гӯш кунен бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвозара подвалш ҳами шашум дарвоза подвал фуромадаен ина нигоҳ кунен ин модело ҳамаш 100 сомониай шашум дарвоза подвал фуромаден аз тарафи дасти чап ряди магазинои шишагӣ магазини велория мешавад имрӯз барои магазини олияи хулоса ба осонӣ пайдошон мекунен ина биёен успет ки духтабаноз нигоҳ кунен аксияи грандиозне рафтестай дар мағозаи велория то 10 августа борои қимати 300-350 сума 250 сума тамоми намудаш 100 сомон шудага ина модела кора бидем бо чихи хушруча беҳад вариант бисёрай хулас инами қисмда кадомеша мегирен 100 сомон ай ҳамаги бовар мекунен 100 сомон ази сиёшам ҳастай диден чихи хушруай ман ай вариантоша бидем чихи фасончаян 100 сомон нархе ки дар ягон ҷо нестай аку суроғара гӯш кунен бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвоза ҳами шашум дарвозаи тилобозор медроен ку духтаро аз тарафи дасти чап ина юям 100 сомон ай ва ира бинен чихи удобни ортопедический бо инош ҳами шашум дарвозаи тилобозорам медроен аз тарафи дасти чап ряди магазинои шишагӣ мешава подвал даян духтаро ба осонӣ пайдошон мекунен вай духтаро хушхабартон дорум нигоҳ кунен то 10 августа аксияи калон рафтестай инам хел обуфои фасони брендови 100 сомон шудагай мағозаи велорияда 100 сомон мараман нигоҳ кунен чанд намудаш ҳастай арусако духтарако бдавено биёен 100 сомон да кишмеда хеле обуф метия албатта ки ҳеҷ кас мана мараман нигоҳ кунен чихи хушручаяй чихи фасончаяй 100 сомон кадомеша мегирен инами тараф дантелам 100 сомон ай ва ира бинен бо зарая духтаро диден интихоб чихи бисёрай то 10 августа акция давом дора успет кунен ки тамом нашава духтарако арусако келинчако бдавену биёен ин моделакора бинен студентҳо бахезен биёен ки борое ки 300 сомон 350 сомон 250 сомон буд 100 сомон шудагай мағозаи брендови велорияда суроғара ози мефаҳмонамтона навора диден ҳатман биёен бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвоза ҳами шашум дарвозаи тилобозор дроен ку духтаро подвал фуроен мана мараман нигоҳ кунен подвали шашум дарвоза мефуроен аз тарафи дасти чап ина ряди магазинои шишагӣ мешава ина мағозаи велория тамошобино ба осонӣ пайдошон мекунед иҷада беҳад борои хушрӯ бисёр дорад инош нархош гуногунай лекин скидкаҳо бисёранд духтаро биёед лакай моделои 2027 биромадай духтаро дар мағозаи велория ина марҳамат каседа дар корай арусако духтаракои хушрӯ бо нархи дастрас интихоби зиёд бори эксклюзив дар кортон боша мағозаи велория бозори корвон биёен мана интихобшона биден чихи зиёдай нархошон дастрас ай бовар кунен бора хичон мебиёранд мана чӣ намуд интихобе дар корайтона аз иҷа ба осонӣ пайдо мекунен и тарафа биненда ини қисман биненда ҳам скидка доран ҳам новинка доран любой намуд гуфти гапо пойафзол меёбен бо нархи арзон дӯстони азиз суроғашонам мефаҳмонам навора диден ҳатман омада аз наздик ира биёен шумо як бор аз наздик биненда ҳамха хушрӯвай нигоҳ кунем ина дантелои новинкаям доран ина сангчадорои новинкаям доран ҳамаш нархош беҳтаринай бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвозаи тилобозор медроен подвал мефуроен духтаро аз тарафи дасти чап ряди магазинои шишагӣ мешава инами магазинои шишагида бидроен мағозаи велория ба осонӣ пайдошон мекунен дантелои нава диден духтаро бехабар намонен нигоҳ кунен чанд модели нави фасонаш омадагиай дар мағозаи велория ина биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен интихоба бинен интихоб ҳам васеяй ҳам нархошон дастрасай вай ира бинен духтаро хушрӯчаян борошон дар ҳақиқат ҳам фасонай духтаро ина арусако бисёриё мехоҳанд як пойафзоле дошта бошанд ки дигаро надошта бошанд биёен мағозаи велория ҳамаи шуморо интизорай бозори корвон даян мана ира бинен чихи фасонча
фасонча фасончаян бозори Корвон тарафи тилобозор шашум дарвоза подвал духтарако шашум дарвозаи подвал мефроем аз тарафи дасти чап мешава мағозаи Велория ряди магазинои шишагидай ба осонӣ пайдошон мекунен шлёпкашам астай туфлишам астай басаношкашам астай мақсад ами чин намуд пояфзол дар кораитона гуларусако аз ин нуқтаи савдо ба осонӣ пайдо мекунен нархҳои беҳтаринай бор оригиналай духтаро биёен бо худтон бинен модела бовар кунен 400-500 мефурӯшад лекин мағозаи Велория давози акция рафтестай 250 сомон ба дараҷаш качестваш зурай духтаро ира мепӯшен ку роҳати бадай мана марамат дигар цветову дигар моделошам ҳастай каседа дар кора чармша бинен чӣ қадр тозае хулоса биёен як буракак биёен мағозаи Велория качествени борои фасон дар кортон боша омада аз наздик як буракак ҳамин нуқтаи савдора интихобша бинен ира бинен чӣ хел необычниякане духтаро иҷада бо акция сар додаган бисёри борошон арзон кардаган арӯсако духтарако навора диден ҳатман биёен бозори Корвон даян тарафи тилобозор шашум дарвозара подвалш ин шашум дарвоза подвал мефроен аз тарафи дасти чап ряди магазинои шишагӣ мешава идантелашонам хушрова духтаро инаи моделора ва иша бинен иқа моделои фасон доране инаи тарафа бо намегӯен иша ишда фасонай иша ишда фасонай хулас любой намуд пояфзол нархош ҳам дастрасай ҳам интихобуш зиёдай мана гуларусакода бинен чӣ хел необычняк ҳам ваеш ҳастай диден и каблукдоршам доран аз ҳамин модел каблукдоршам ҳастай ира бинен бриллиантай меги блескша бинен духтаро чӣ хел необычни фасонака қисми болошам ҳама хел бозори Корвон як бори дигар мағозаи Велорияро суроғаша мефаҳмонам навора диден биёен бозори Корвон тарафи тилобозор медонен шашум дарвозара подвал мефроен мана ин ёшам хушро шашум дарвоза подвал мефроен аз тарафи дасти чап ряди магазинои шишагӣ мағозаи Велория